من قال نحب تاني نحيي الفرح اللي كان بعد ما نسينا الأغاني وقلنا فات الأوانة لما قابلنا الحبايب يلي تقدر هوانا حطوا على القلب ديهم فضلوا على طول معانا هم دول هم دول هم دول هم دول هم دول هم دول. ассалому алайкум дӯстони азизи ман, хушомаден ҳама каса ба канали ман. Барои лайку подписатсия, барои комментҳои хубе ки менависен ҳаматонда раҳмат дӯстони азизам. Аз ҳаматон миннат дорам. Иҷада ҳозир ду намуд торти бисквит тайёр мекунам. 4 бисквити 5 тухма пухта гирифтам пешакӣ. Тарзи тайёр карданашро нишон надодам дар каналам бисёри бадай. Ҳам бо осонакай. 1 бисквит ужда 5 дона тухмаи 5 қошуқ шакар миксер мекунем то ҳам хе объем дода ҳамаш алараш шудана. Баъд 6 қошуқ орда меандозем, 2 қошуқи дигар афған чи разрыхлитель намеандозам. ҳамаша алараш мекунему дар духовка дар 160 градус пухта мегирем. Инам хали ба анами тарз 4 бисквит тайёр кардам. Иҷада ҳозир торти снежинка тайёр кардастам. Снежинка, барфак, баъд торти кӯҳпора. Инам хали чанд та ном дора. Торти беҳад ба мазза мешава. Инам хали 2 бисквита гирифта ба анами тарз ҳамаша мебурем. Барои креми торт 1 сливки 1 литра шантипак гирифтам, 1 донаи дига сгушёное молоко. Ҳами ду чи дар кораи тамом. Айтани ҳами сливки шантипак мешава ки петмол истифода кунен. Сливки петмол ҳастаи 33%. Айвай. Мешава ки сливки белария истифода кунен. Шеф Дукат фарқ надорад чи хеле ки дошта бошен мешава. Ай ҳама сливки ба мазза петмолай. Петмоли 33%. Неким хонада ман хали кремои шантипак доштум ба ҳамин тайёр кардам. Инам хел дар косачаи миксер сливки акати сгушонка рехтам то ҳами сахт шудани крема миксера намекушем. Инам хел креми торт тайёр шудак. Сливки анам хел сахт акаки хушрӯ шава бояд. Баъд бисёриҳо миксери дастӣ дорен ку вай миксер кати камтара қиинтаракай бисёри баъд қапида меистен. Аку қинам ки шаватуна то анам хали сахт акак шудани крема бояд ки миксер кадан гиренда нам хали. Баъд анамин бисквитакои буридагимона да крем тар кардаю тортгирак да мондан мегирем. Чи хеле ки хитон да маҳқулай ҳамон хел ороиш мекунед. Ман ба шакли кӯҳпора торта оро додагиам. Ай ҳама роҳи осонош анами причаткиам мепушему бисквитакоя да крем тар карда мондан мегирем. Вилка кати кунен агар вақта бисёр мегира ҳам камтара қиинтарак меша. Баъд ҳами вақти торт пухтанда ман чанд маротиба причаткия иваз кардагиам. Ба як причатки ҳамаи кора кардаги нестам. Инам хел ҳамаи бисквитакоя тар карда да крем мондан мегирем. Гуфтам ку ба монанди кӯҳпора шава. Мешава ки 4 кунҷа кунен ё ки 3 кунҷа кунен фарқ надора. Ман ба мисли кӯҳпора ороиш додам. зиёдтии крема гирифта ин ҷои холияи ку ҷое ки крем надора ҳама ҷо акуша мешакем маҳкам мекунем. Баъди крема шакида шудан 1 воздушнаи шоколади сафеда гирифта айтёрка да булои торт мегузаронем. Инам хел торти барфак ё ин ки торти кӯҳпора тайёр шуд. Беҳад торти мулоима ки ба мазза мешава шумонам тайёр кунед маъқул мешаватуна. дӯстони азизи ма кадоме ки видеои ма интизор мешава кадомида ки маҳқулай лайк монен комментария нависем подписатсия кунен аз ҳаматон миннатдор мешавам дӯстони беҳтаринам.
салом, духтаракое ки маро намешносен, номи Фотима аст. Старши директор шуда дар компанияи Фаберли кор мекунам ва дар Инстаграм блоги хидмат пеш мебарам. Кадоме ки мехоҳад аз наздик бо Катима хуштар шинос шава, метавонед дар Инстаграми ман подписатсия кунед. Дар рӯи экран номи Инстаграма страничкама мемонам ва ҳамаи шуморо духтаракое ки хона шинен, дар ягон ҷо кор мекунен, дар ходи лишни мехоҳен, мақсад пул кор кунен, дар ҳамин номерои рӯи экран будагӣ нависонед духтаро. Кора ба осонӣ шумо дар ёд метиҳем, регистратсиятон мекунем. Барои пешравии кортон айтактон 5-10 нафар регистратсия мекунем ки тезтар ба званиён ба олик шумо амброен. Некем чихел ки худованд гуфтага ай шумо ҳаракат, ай ма баракат. Бароем духтарако будроем ба дили пур нависонен, дар Инстаграм подписатсия кунен. Кадоме ки мехоҳад Катима дугона шава, дар командаи ма Катима кор кунед. Якчанда хоҳарако савол медоданд ки дегу инаме сковородкотуна ба чӣ хели средства мешӯян, нишон тиен. Ина хоҳарҷоно баъди шушта шудан ба нишон додум тунане ки средстваи Фаберли кати мешувом. ҳами дега аввал дар рӯи газ мемонам, кам тараки хеле гармак мешава. баъд ҳами средствая мерезиму ягон 5 минут мемонам, меиста ҳамаи ҳами жироша меброра. баъд губкаи сахтака гирифта як бори дига бо ҳама ҷоякҳои дега мешакему, оби ҷӯшакда шушта мегирем топ тозаки хушрӯ мешава. баъд и деги ма 6 солиштагиай, дурунаш кам тарак безеб шудагиай, иш хай навай. анаи чи сковородкаю дегчӯҳои сиёҳак иам хела солиштагиай. Апаҷонои хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, кадоме ки дар ширкати Фаберли кор карданӣ боша ё ин ки ягон маҳсулоти ҳами фирмаи харидорӣ карданӣ бошен, инами номеро да нависен, хоҳарҷон ҳамаша мефаҳмонатуна. Да якум комментария ссилкаи Инстаграм, Ютуб каналшуна мемонам, бо номери телефоншунам нависта мемонам. хоҳишмандом марҳамат дароед. ана иҷада боша бо дигари тортаӯзи крем мекунам. Чӣ хеле ки да аввали навор гуфтам 4 та бисквити 5 тухма тайёр карда мондагӣ будам. 2 та бисквитуш да як торт рафтак, 2 таи дигаша ҳоз яку крем мекунам. ҳар дуи ҳами тортуда обши 20 дона тухм рафтагиай, бо рецепти пураша рӯи экран да нависта мемонам. инам хел дуюм торт даям 1 литр шантипак сливки гирифтагиюм, 1 таст гӯшонаи молоко. ам хел миксер мекунем то сахтшавиша. и 2 та торти калона ма барои ҷои кори шаварам тайёр кардагиём. ҷои коршонда ифтор кардан да дигари навор бо ош кардагиём нишон метим туна. ядек ош кардему, ба 2 та торт пухтум гирифтам бурдан хай ҷои коршонда ифтор кардан. худоҷон хайри кардагишона ба даргоҳаш қабул кунад. инам хел бисквитоя гирифта айму байношон мебурем, 2 тақсим мекунем. барои даруни торт ами коржакош мулоим шава гуфта камтарак сироп тайёр кардем. 3-4 қошуқ шакара андохта, баъд кипитоки гармака рехтаму им хелараш мекунем. да ҳар як қабати торт камтараки ами чия сиропа мерезем. коржакош мулоимаки хушрӯ мешава. инам хел коржа монда сироп мерезем, крем мешакем. ба нами тарз ҳамаи коржоя боло ба боло мондаю сироп рехта крем шакидан мегирем. мо байни торда ҷем мешакем. дар хонатон чӣ намуди ки дошта бошед мешава. ман шафтологӣ доштум, ай ҳамин истифода кардам.
инам хел торта ҳамаи ҷойкоша крем шакида маҳкам мекунем. баъд ҳамун зиёдиҳои бисквит айлавакош буридагия инам хел майда карда гирдакҳои торта мондум. торта ба нами тарз ороиш додум. шумо дар чӣ хеле ки маъқул боша ҳам хел кунед. инам хел торти бисквитмон тайёр шуд. ба нами тарз ороиш додум. баъд дӯстони азизи ма ягон тортпазӣ номӣ нестум. ҳами чӣ қадар ки метавонистум ҳамуқа торта пухтум, ороиш додум. кадомида ки маъқул боша тайёр кунед, набоша не. Неким торто ба маза омада, шаварум тариф кадан, гуфтан ҳамада маъқул шуд. ана иҷада боша бо дигар рӯза пирожнаи картошка тайёр кардестам. як пачкача печенье рафтаги дару нушда, 50 грамм сливочное масло, 50 грамм дига чормағз, як банкача сгушенное молоко, варёнка. Печену чормағз блендер кати майда када, варёнкаю сливочный кати алараш мекунем. баъди алараш када шудан ба шакли картошка амхе кулача када мондан мегирем. инам хел пирожнаи картошкамон тайёр шуд. мешавад ки болошда шоколад об када резен. ман ҳичи накадам. ҳама хелам ба маззаи хушрӯ шуд. барои ифтор угро тайёр кардам. тарзи тайёр карданша нишон надодум. дар каналум ҳастай бисёрай. хабо бисёри бадам нишонти беман намешава. влоги имрӯза минутуш беҳад бисёр шуда, 20 минут дарози бадай. умедворум ки дилгир нашуда то охирша тамошо мекунед дӯстони азизам. иҷада тайёрӣ ба ифтор. дар сархона партофта шудем. дар кӯзача оби замзам гирифтум. ана иҷа хӯрокмонам тайёр шуд. косаода бардоштум, ифтор кардем. худоҷон рӯзаи намози ҳамамона ба даргоҳаш қабул кунад, гуноҳамона бахша. ана иҷада боша гулакома ҳамаша даруни ванада монда. инам хел чангакош намешӯем, об метиём. дар як ҳафта як маротибам хали чангошна мешӯем, тоза мекунам. дар ҷои истодагишам қа чанги мегира ки ам треза кушодая, якта дута кушода мемонам трезая. ам хали ай берун чанг мебиёям, ина медонам.
инам хел ҳамаи гулакома шуштам, обратно да корзиначаҳошон андохта, пеши трезада ҷокада мондам. ана иҷада боша барои ифтор суши заказ кардем. Авқотҳои динангӣ зиёдӣ кардагӣ буд. Угро кардагӣ будам, ягар истодагӣ буд ва як хӯрдем. Боз суши заказ кардем. Кӯдакҳо чаҷон суши заказ куне гуфтам, баъдам хай заказ кардум шуна. Да як моҳ як маротибаам хай мегирум мехӯранд. Да таркибуш ягон чизи безеб надора. Бринҷ кати тайёр мешава. Бринҷу маҳӣ кати. Маҳӣ творожный сыр инам хали. Ана инуш угрои динангӣ хайҷа сокча гирифтам, баъд чизкейк инам хали шиштем ифтор кардем. Иҷа гуфтам ку чанд рӯза чияй видеоҳоя якта када монтаж кардагим. Ана инуш боша бо дигар рӯзаи ош тайёр кардагӣ будам. Тарзи тайёр карданша бо нишон надодум, да каналум бисёри бадай. Агар ки ҳама чизи тайёр кардагима камакӣ видео накунам, и влога дига ба ягон чӣ пур карда намешава. ошадам партофтум то тайёр шуданша иҷода фруктовый чай тайёр кардем. Дарунушда якта апелсина, якта грейпфрутай, нимта лимон, ягон дута сета чияй палочкаи корица, ду намуд чои қоқ дора, 2 қошуқ асал. Баъд кипитока меандозему алараш мекунем. Чои беҳад бамаза мешава. Иҷода салати свежӣ кардам барои ошмонам тайёр шуд. Тарелкода гирифтам, ифтор кардем. الشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما. иҷа баъди рӯзакушоӣ худам да кофе кардам, сирок гирифтам, ҳозир мешинам мехӯрам. Як дута продуктҳои дар Корея ай пятерочка заказ кардам, домашняя доставка. Ҳозир гирифтам, нишон метим туна. Шир гирифтам 3 намуд. Соевый соус, тухм гирифтам, тухмам 3 намудша гирифтагим. ҷем гирифтам. И ҷема аввали наворда торда истифода бурдагим. Баъд ҷеми клубничный гирифтам бо кетчуп. Шоколад гирифтам 2 намуд. Шоколади горкий. Капуст гирифтам. ҳоли салат тайёр мекунам. Ана мин буд хариди имрӯзаи ман ай пятерочка. Ба иҷа як пакетаки дигаша Максуҷон гирифтай таги столда мондай. Надидам хаба гирифтам бо ина навор кардестам. 3 та овсяная кашаи мюсли гирифтам барои саҳархӯракай. Ширкати алараш када мехӯри, одама ба қувват мегира, сер мегирада. Баъд сгушёное молоко гирифтам, варёнка. Ҷон. ана иҷада боша ҳамаи банкачаҳом холӣ шудагӣ буданд. Шуштам қоқ карда бо дарунша пур карда мондам. 2 ташда чои қоқ гирифтагим, 1 ташда шакара, 1 ташда асал, 1 ташда макарона, 1 ташда кофеяй, 3 ташда чои қоқай. 2 намуд чои қоқи сиёҳ дораю, 1 та кабуд. Намак гирифтагим, орд. Хам хали
бо камтаракӣ навор кардам баъди уборка карда шуданам. ودعائي كل عام ربي تقبلنا يا ربي بلغنا ана иҷада боша полкачои пасудуҳома ҳамая чангакошна гирифта пасудои чиркин штагия шушта қоқ карда абрад на ҷобаҷо мондумшона бо баъди уборка карданам навор кардам. да ҳамин ҷа навора ба охир мерасонам. хайр дӯстони азизи ман, аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мо ва шумо боша то навори оянда. дӯстони азизам, лайку подписатсия фаромӯш накунед.